салом алейкум, умедворум хуб ҳастӣ. Илтимос видеоро нагзарон то охирша тамошо кун. 3-4 дақиқа вақтам мегирам. Шояд сабаби ҳамин кор мешиву савобша мегирӣ. ҳазор раҳмат. чӣ гуфтанем? ҳазор раҳмат ҳамаи шумода ки бетараф асос набудем. дастгирӣ кардем кира Сулаймонҷонам. Бале. То ҳамин рӯзам 1,160,000 доллар ҷамъоварӣ кардем. ба дастгирии шумо, ба дуои шумо, ба сторисҳои шумо ва ба лайкҳои шумо. ҳазор раҳмат ки дастгирӣ кардем. дору нархш медонем ки 2 миллион доллар. аз сабабе ки курси российский поён рафт, нархи дору 1,400,000 шуд. як шансе ки мо бояд ҳамин кора ҳамакаса дастгирӣ кинем, ҳамин кора ҳатман кинем, то охира расонем. 240,000 доллар дига мо намераста. шояд ки ягон соҳибкора мешиносӣ ки бизнеси хуб дошта бошад, видео роиш мекунӣ ё нишонаш медиҳӣ ва ҳамин соҳибкор самгузорӣ мекунад ва ту сабаб мешӣ дар ҳамин кор ва ту ҳам соҳиби савоб мешӣ. ҳазор раҳмат ҳамин кора ки дастгирӣ мекунем. мо як шанс дорем ки ҳозир ҳамин 2 миллион да не 1,400,000 гирем. агар бо курси российский боло рафт, бо душвортар меша ҳамин маблаға ҷамъ кардан. илтимос бетараф намешавед. дар картотон 1 сум дорен, 2 сум дорен, чанд қадар метонен ин Сбербанк, Алиф ва Душанбе Сити самгузорӣ кунед. ман медонам шумо бетараф нестен, ҳамвақт дастгирӣ мекунед. ва ки медонед ки аудитория хуб дора, фарқ нест касе ҳаста дар роҳӣ кине видео, илтимос шумо ҳам гирен дар саҳифатон сторис кинед. як сторис 24 соат места, иншоалло сабаб мешин шумо ҳам ба кори савоб. дар саҳифа мебинед ки Сбербанк, Алиф, Душанбе Сити ки аз падару модари худчонам дар дасти худчонам ҳама ҳисобота ҳар рӯза дар саҳифаи Сулаймонҷон мемонанд. метавонед дурен тамошо кунед, дар борааш маълумоти пурра гирен. як моҳ хараҷоти Сулаймонҷон 20-30,000 доллар як моҳ расход шад. ба бисёр одам мегӯяд чӣ хаяк кард Мансур? бинед як сироп 1800 ё 10,000 доллар дар як моҳ дута мехӯрам. ва ки ҳамаш ай пули ҷамъкардагимон расход намешавад. ура падараш ки кор мекунад, даводаво мекунад, расход мекунад. бо ҳар бор дар як моҳ бояд Москва пара рава барои массаж. ба ҳамин хотир илтимос бетараф набошен. видеора пам кунен, хубтару беҳтар мешавад ки тезтар маблаға ҷамъ кунему ва ҳамин сбори калонтарини ки дар Тоҷикистон шудеста ҳамира маҳкам кунем, барои ки якум бор фели сбори калон шудеста и қайк дигаш муда 240,000 доллар дигаш муда 10% дига гӯем пулаш мондаги. агар ҳамакаса ҳамин пула ҷамъоварӣ кардем, и ғалабаи ҳамаи мо меша. илтимос мо ҳама ба зидди ҳамин касал ғалаба мебарем. ҳамаи шумо ҳазор раҳмат. афсӯс ки бетараф нестем. афсӯс ки вақте ки мо ин кора сар кардем, ҳама механд ки яке Мансур 100,000 доллар ҷамъ карда наметони ё 1 миллион ҷамъ карда наметони пули калондан. неки ки кори хайр аст, кори савоб аст, кори тоза ҳаст ки бедуруғ аст пули ҷамъовариш. иншоалло алло моро дастгирӣ мекунам. то ҳамин рӯза гуфтам ки 1,160,000 доллар ҷамъ кардем. ҳамаш ба дастгирии шумо. илтимос бетараф набошен. ками дигаш монда ки то курси российский боло нарава. илтимос ман шумо мекунам ҳам видеоро пам кунен, самгузорӣ кунен. ҳазор раҳмат ҳамаи шумо ки асос бетараф нестен. алло нигаҳбони шумо мо.